ин шабрӯз маъракаи таблиғи номзадҳо ва даъват барои интихобот гарм аст. шурӯъ аз дару девори биноҳои маъмурӣ то ба биноҳои истихоматӣ ҳамагӣ пур аз насби варақаҳои таблиғотӣ ҳастанд. ҳар номзад ба ҳар шакле худро муаррифӣ мекунад. умаралӣ ҳам як номзадеро мешиносад ки ба шакли як тақвим акс ва барномаҳои пеш аз интихоботии худро таблиғ кардааст. яъне ҳамин вакил ва боз як нафари дигараш бошад. таваллудаш ба фикри соли 1995 буд. интихоботи парлумонии рӯзи 1 март баргузор мегардад. дар ин маърака вакилон ба маҷлиси намояндагону маҳаллӣ интихоб мешаванд. дар ҳақиқат интихобкунанда медонад кадом чизе ки барои вай муфид аст, албатта ба ҳамон овоз медиҳад. ин лозима, ин чиз бояд таблиғот дар ҳадди сатҳи лозима баромонда шавад. зоҳиран дар ин шабрӯз мардум бо ҳар роҳу восита ба ин маърака даъват мешаванд. ахиран смс паёмаке ба бархе аз муштариҳои ширкатҳои мобилӣ ирсол шудааст ки муҳтавои даъватномаро дорад. ин паёмакҳо ба муштариён аз суроғае бо номи интихобот ирсол шудааст. хадамоти алоқаи Тоҷикистон ин паёмакро як нав таблиғ ва огоҳии мардум аз интихоботи дар пеш истода унвон карданд. интихобкунандаҳо ба ин андешаанд ки таблиғи номзадҳо хуб аст, аммо онҳо ҳалли мушкили воқеӣ дар ҷомеаро аз онҳо интизоранд. бештар аёният дар кор аст. гапи хушк холиёли бар иш ки лозим нест. аёният дар кор аст. як мушоҳидаи мо дар хиёбонҳои пойтахт нишон дод ки аксари овезаву барчаспҳои таблиғии интихоботӣ ба номзадҳо аз ҳизби халқи демократии Тоҷикистон марбут аст ки раиси он президенти Тоҷикистон аст. барномаҳои таблиғотӣ пеш аз интихоботии ҳизбҳои дигар хеле кам ба чашм мерасанд, мисле ки худи ин аҳзоб ҳамин тавр шинохта ҳастанд.